канали Коля Таҷик дар ютуб видеои ҷонгудозеро дар бораи як кӯдаки тоҷики 13-сола нашр кардааст. Видео аз он шурӯъ мешавад, ки кӯдак дар сари китфаш як қуттии вазнин дар ҳавои сарду пурбориш шишаи мошини муаллифи видеоро тақ-тақ мезанад ва барои фурӯши кукуруза пешниҳод мекунад. дили ронанда ба кӯдаке дар ҳавои сарду боронӣ дар кӯча харидор мекуфт месӯзад ва ӯро дохили мошин даъват мекунад ва чанд дақиқа пои суҳбати ин тоҷири хурдсол менишинад. кӯдак мегӯяд, ки номаш Талабшо ва 13 сол дорад ва ҳар рӯз то соати 4-5 шом дар кӯчаҳо кукуруза мефурӯшад. Талабшо нақл мекунад, ки падараш онҳоро партофту рафт ва дар ёвон зани нав гирифт. модараш сахт мариз аст ва ӯ ҳар бастаи кукурузаро 1 сомонӣ харида 2 сомонӣ мефурӯшад ва аз ин ҳисоб ҳар рӯз 20 сомонӣ кор мекунад, то модарашро табобат кунад ва ба по бихезонад. ронанда ба ӯ мегӯяд, агар амин 30 сомониеро, ки дар як рӯз кор мекунад, барояш бидиҳад, оё ба хонааш хоҳад рафт? то ҳадди ақал амин рӯз, ки ҳам сард асту ҳам барфу бориш, истироҳат кунад. Талабшо сарашро хам мекунад ва мегӯяд, ки не, наметавонад. ронанда мепурсад, ки чаро? модарам мариз аст, бояд кор кунам ва табобаташ кунам. бо ҳасрати зиёд дар садоаш посух медиҳад кӯдак. ронанда дар поёни суҳбат ба Талабшо 100 сомонӣ медиҳад ва мегӯяд, ин даромади 3 рӯзааш мешавад. ин пулро бигираду ба хонааш биравад. Талабшо аз ин ҳиммати ронанда бариқат омада дасти кӯдаконашро ба дуо мекушояд ва дар ҳаққи ронанда барои ин хайри кардааш дуру дароз дуо мекунад. худованд ба касбу коратон баракат бидиҳад. худованд файзатонро зиёд гардонад. ҳамеша нигаҳбонатон бошад. 100сола шавету баъд аз он пир шавед. вале нуқтаи ҳасан мариқатовар дар дуои Талабшои кӯчак ин ҷумла буд, ки гуфт: худованд фарзандони шуморо ҳеҷ гоҳ мисли ман хор накунад.